дӯстон, касбҳое ки ба одамон сару кор доранд, муносибати махсусро талаб мекунанд. Одатан хуб мешуд агар шахс қабл аз кор узви ягон ташкилоти ҷамъиятӣ мебуд ва ё дар корҳои ҷамъиятӣ зуд иштирок мекард. Ин раванд ба фаъолияти ояндаи ӯ таъсири мусбат мегузорад. Ва мо имрӯз оиди ин мавзӯъ чанд савол ба сардори департаменти кор бо кормандони бонки Эсхата Малика Алимбоева медиҳем. хуб, дар бонки Эсхата қабул шудааст ки яке аз се омили муваффақ ин тим ва рӯҳияи тим мебошад. хуб, имрӯз ба шумо нигариста чунин савол ба миён меояд ки ин вазифаи сермасъул бар дӯши як зани латиф гузошта шудааст. Ташаккури зиёд барои савол. Албатта шумо дуруст гуфтед. Тими бонки Эсхата ва рӯҳияи корпоративие ки мо дорем, ин омили асосии рушди бонки Эсхата давоми фаъолияти зиёда аз 25 солаи он мебошад. муваффақияти тим аз ҳар як аъзои он вобастагӣ дорад. Ташкили тим бошад, ин на танҳо вазифаи ман аст, ин вазифаи якҷояи ҳамаи роҳбарони бонки Эсхата мебошад. оғоз аз роҳбарияти сатҳи аввал то роҳбарони воҳидҳои сохторӣ аз ҳама поёнӣ. вазифаи ман дар ин самт албатта бештар гуфтан ҳам мумкин аст. Аз кадом ҷиҳат? Аз он ҷиҳат ки ҳамчун роҳбари воҳиди сохтории идоракунии кормандон ман бештар бо коркарди сиёсатҳо, усулҳо, инструментҳое машғул мешавам ки барои роҳбарони мо имконияти самаранок идора намудани кормандон ва тими худро медиҳанд. ҳамчунин бештар гузаронидани омӯзиши роҳбарон ба усулҳои муосири идоракунӣ, ба сарварӣ, ба оне ки типологияи кормандонро бояд чӣ хел шиносанд, вобаста ба хусусиятҳои ҳар як корманд чӣ хел ва кадом инструментҳои идоракуниро нисбати онҳо истифода баранд. Зеро ки ҳамаи он дар натиҷа маҳз ба самаранокӣ ва муваффақияти ин тим оварда мерасонад. инчунин дигар вазифаи ман дар ин самт бештар дар он аст ки ман бояд тими бонки Эсхатаро бо он аъзоёне пурра намуда истам ки онҳо ба маданияти корпоративии мо ва ба рӯҳияи дохилии бонки Эсхата мувофиқ мебошанд, онро қабул мекунанд, мувофиқ ба он омода ҳастанд ки ба мо ҳамроҳ шуда фаъолияту ояндаи худро бо бонки Эсхата бинанд. ва барои мустаҳкам намудани тим инчунин бисёр корҳоро мо ба анҷом мерасонем, аз ҷумла гузаронидани семинарҳо, тимбилдингҳо, ҳар гуна чорабиниҳое ки берун аз вақти корӣ ба кормандон имконият медиҳанд ки бо ҳамдигар наздиктар шинос шаванд, ҳамдигарро аз ҷиҳатҳои гӯем берун аз касбият шиносоӣ пайдо кунанд. ва барои кормандони нав низ ин чиз бисёр ҳам муҳим аст, барои он ки чӣ қадре ки корманд худро дар ҷомеаи меҳнатӣ озод ва хуб худро ҳис кунад, ҳамон қадар самаранокии меҳнатии ӯ баланд мегардад. хуб, дар бораи сифати кормандон ё нафароне гуфтед ки бояд ба тими Эсхата мутобиқат кунанд ва кадом гурӯҳи одамон метавонанд ки барои кор дар Эсхата мутобиқ бошанд ва онҳо бояд дорои кадом сифатҳо бошанд дар навбати аввал? ҳамаи он кормандоне ки аввалан бо мақсади моро қабул мекунанд, арзишҳои моро қабул мекунанд, мувофиқ ба арзишҳои бонки Эсхата ҳастанд ва ман хоҳиши ҳамроҳ шудан ба тими Эсхатаро доранд, мехоҳанд бештар чизҳои навро омӯзанд, ба тағйиротҳои замони муосир мутобиқ бошанд. мо омода ҳастем бо чунин шахсон ҳамкорӣ ба роҳ монем. албатта ин хусусиятҳои аввалиндараҷае мебошад ки мо ҳангоми ба кор қабул кардан аз ҳамин ҷиҳатҳо аввалан дараҷа мо баҳогузории довталабро мегузаронем, баъдан дигар хусусиятҳои касбиву дигарош. дар мо одатан дар ташкилоту корхонаҳо шуъбаи кадрҳо фаъолият мекунанд ва имрӯз ба Эсхата нигоҳ карда мебинем ки дар он департаменти кор бо кормандон ва ё HR
мавҷуд аст ва мегуфтед ки фарқи ин ду мафҳум дар чи аст, яъне фарқ миёни шуъбаи кадрҳое ки дар муассисаҳои анъанавӣ ҳастанд ва фарқ миёни HR. камтар ба таърихи пайдоиши ин касб назар кунем. он дар асрҳои 18 аз намояндагоне ки бо ҳифзи манфиатҳои занону кӯдакон, кормандони бемор, кормандони сатҳи иҷтимоияшон паст машғул буданд, сарчашма гирифтааст. бо мурури замон, бо гузашти солҳо аз ҳамин касб шӯъбаи кадрҳо ва касби корманди кадр ба миён омадааст, ки вазифаи асосии онҳо ин маъмурикунонии ҳайати кормандон, озмун, омӯзиш, ҳамкорӣ бо намояндагии кормандон ва қайдгирии кормандон иборат мебошанд. аслан ин сохтор ҳамчун сохтори мушояаткунанда ба ҳисоб меравад. аз солҳои 2000 баробари афзоиш ёфтани суръати тараққиёти иқтисодиёт ва ташкилоту корхонаҳо, талабот ба кормандон ҳамчун захира дар радифи дигар захираҳои асосии ташкилот ба миён меояд, ки ин замина мегардад барои ташкилшавии сохтори HR, агар аз забони англисӣ гирем, захираҳои кадрӣ. барои чӣ? барои он ки HR аз истифода бо усулҳои муосир инструментҳои идоракунии кормандонро ҷорӣ менамояд дар корхонаҳо, муассисаҳо, ки дар натиҷаи кадоме кормандон то рафт рушд ёфта ба самаранокиву маҳсулнокии баланд ноил мегарданд ва дар натиҷа ҳамаи ин ба корхонаҳо барои расиданашон ба ҳадафҳои стратегии худ мусоидат менамояд. аз ин лиҳоз ҳар он ташкилоте ки мехоҳад сохтори давомёбанда ва мустаҳками худро ташкил диҳад, рушди ташкилоти худро таъмин намояд, аввалин дараҷа бо омода намудани ташкил намудани сохтори HR машғул мешавад. агар хеле ки гуфтем шӯъбаи кадрҳо ин танҳо ба қайдгирии коргузории кадрҳо бошад, HR ин фарқияти асосӣ дар он аст ки он дар қабули қарор оиди масъалаҳои идоракунии кормандон иштирок менамояд ва ба роҳбарияти ташкилот ҳамчун шарик ва ҳамчун мушовир дар масъалаҳои идоракунии кормандон баромад мекунад. ташкили муошират ва равобити дохилӣ ин вазифаи шумо аст ва ба шумо чӣ хел даст медиҳад ки дар як тими калон ин гуна муносибати самимиро ба роҳ мондаед миёни ин ҳама кормандон? албатта ҳар фаъолияте ки ба роҳ мемонед ба роҳ мондани муоширати самаранок он имконнапазир аст. барои чӣ? барои он ки вақте ки шумо мехоҳед ягон иқдомро анҷом диҳед, ягон тағйирот, ягон навигариро ворид намоед, то он даме ки мақсаду мароми худро то ба истифодабарандагон, то ба онҳое ки дар атрофи шумо ҳастанд ва ҳамроҳ бо шумо ҳастанд нарасонед, натиҷаи дилхоҳро наметавонед ба даст оред. аз ин лиҳоз дар бонки Эсхата низ мо барои ташкили нигоҳдории муоширату робитаи дохилӣ бисёр ҷиддӣ аҳамият медиҳем. аз ҷумла хатҳои коммуникатсиониро истифода мебарем. худ шоҳид ҳастед ки айни ҳол бо тараққиёти технологияҳои нав бисёр шабакаҳое ки барои самаранок ба роҳ мондани муошират имконият медиҳанд, то рафт зиёд шуда истодаанд. дар бонки Эсхата хатҳои муоширати классикӣ низ мавҷуданд, ки почтаи корпоративӣ, портали корпоративӣ ва тариқи кадоме мо ҳамеша ба кормандон оиди он тағйиротҳо, оиди навигариҳое ки дар бонк шуда меистад, хабарҳо расонида меистем, нашрҳо мекунем. вале айни ҳол бисёртар одамон муоширатро тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ мебаранд ва мо низ аз ин инструмент истифода бурда истодаем ва дар дохили бонк мо ҳам телеграм канали дохили бонки Эсхатаро дорем, ки мутахассиси бонк оид ба муоширати дохилӣ пайваста тариқи ин канал оиди ҳама
навигариҳо оиди паёмҳои роҳбарон ба кормандон, бисёр чунин дигар мақолаву ҳар як навигарие ки ҳастанд дар ҳамон ҷо ба кормандон расонида мешавад тариқи ҳамон канал. Лекин агар ба оиди самаранокии муошират гирем, муоширатро танҳо дар он ҳолат самаранок ҳисобидан мумкин аст, ки агар он дутарафа бошад. яъне шумо вақте ки ягон иқдоми худро мерасонед ва боварӣ ҳосил мекунед, ки шахси дуюм онро фаҳмидааст ва қабул кардааст, ана ҳамин вақт гуфтан мумкин аст, ки муошират самаранок ба роҳ монда шудааст. фикри шахсии ман ин аст, ки ин гуна самаранокӣ танҳо бо роҳи вохӯриҳои шахсӣ ба роҳ монда шуда метавонад. хуб, яъне шумо гуфтан мехоҳед, ки ба риояи фарҳанги кооперативӣ дар бонки Эсхата то дараҷае ҳам ноил шудаед? албатта ноил шудаем. мо бештар барои ба роҳ мондани ин муошират вохӯриҳо аз тарафи роҳбарияти бонк бо роҳбарияти филиалҳо бо роҳбарони воҳидҳои сохторӣ бештар гузаронида меистем ва оиди натиҷаҳои фаъолияти бонк, натиҷаҳои фаъолияти ҳар як филиалҳо, ҷоришавии мақсадҳои стратегӣ, нақшаҳои дар пеш истода гуфтугузор мекунем, фаҳмонда медиҳем ва роҳбарон дар навбати худ инро то саҳми кормандони худ мерасонанд. зеро ки агар боз ҳам мо гӯем, ки тими бонки Эсхата ин омили асосии рушди он аст, муоширати самараноку самимӣ ин омили ташкилшавии чунин тим аст, тими бомуваффақ аст. хуб, узви як тими бузург будан дар Эсхата ин чӣ аст ва кормандон ба ҷуз аз маоши анъанавӣ боз аз кадом имтиёзҳо бархурдор мегарданд? узви тими Эсхата будан ин як ифтихор аст, зеро ки аз кадом лиҳоз? аз он ҷиҳат, ки фаъолият бурдан дар бонки пешсаф, дар бонки низомсозе, ки дар тамоми миқёси ҷумҳуриямон ба ҳазорҳо нафар мизоҷон ҳамарӯза хизматрасонӣ мекунад. Ин ҳисси оне, ки ту низ як узви ҳамин бонк ҳастӣ, ки ҳамарӯза саҳми худро барои баланд бардоштани никоҳҳолии халқ, барои рушди тиҷорат, рушди иқтисодиёт мегузорӣ. Ин албатта фахр аст. Ва албатта ҳамаи ин ба кормандон як рӯҳияи корпоративӣ, хеле ки мо гуфтем, як содиқият нисбат ба бонкро медиҳад. Барои фаъолият бурдан дар як корхона танҳо бо маоши корӣ нигоҳдории кормандон ин имконнопазир аст. корманд ояндаи худро бо он ташкилоте ҳамроҳ мебинад, ки дар он ӯ сарҷамъиро ҳис мекунад, дар он ӯ худро озод ҳис мекунад, фикру ақидаи худро озодона баён карда метавонад, рушди касбии худро мебинад ва аз ҳама муҳимаш қадр шудани меҳнати худро ҳис мекунад. бонки Эсхата ҳамеша ҳаракат мекунад, ки ҳамаи ин имкониятҳоро барои кормандони худ фароҳам оварад. мо бештар ақидаҳои кормандонро албатта қабул мекунем, гӯш мекунем. пешниҳодҳо аз кормандон мо бисёр зиёд меоянд. барои рушди самаранокии кормандон, омӯзиши кормандон пайваста корҳои зиёдеро ба анҷом мерасонем. аз ҷумла бо ҷалби мутахассисони ҳам дохила, ҳам беруна семинару тренингҳо ташкил мекунем. мутахассисони худро ба берун аз ҷумҳурӣ барои баланд бардоштани тахассуси касбиашон барои омӯзиш ирсол мекунем. пайваста натиҷаҳои фаъолияти кормандонро таҳлил карда меистем ва он кормандоне, ки ба натиҷаҳои назаррас ноил гардиданд, бо ифтихорномаҳо ва мукофотпулиҳои раиси раёсат қадрдонӣ мекунем. ва ҳамаи ин ба мо имконият медиҳад, ки ҳамкории дарозмуддатро бо кормандони худ ба роҳ монем.
ба кор қабул кардан ин як санъат аст ва раванди ба кор қабул кардани кормандон дар бонки эсхата чӣ гуна ҷараён мегирад? раванди ба кор қабул намудан оғоз мешавад аз эълони озмун. Эълони озмун мо бо тавассути васоити ахбори умум, тавассути сомонаи бонк, шабакаҳои иҷтимоӣ эълон медиҳем. вақте ки анкетаи довталабон хоҳишмандонро ҷамъ мекунем, марҳилаи аввал мо аз рӯи анкетаҳо мувофиқатии тахассуснокии маълумотҳои таҳассусии довталабонро ба вазифа таҳлил менамоем. онҳое ки бештар мувофиқ мебошанд аз марҳилаи аввал, яъне ки интихоби анкета мегузаранд. баъдан марҳилаи дуюм мо тест мегузаронем. дар рафти тест мо дониши назариявии довталабонро месанҷем, ки то кадом дараҷа дониши довталаб ва талаботи мо мувофиқат мекунанд ва онҳое ки бо натиҷаҳои хуб бо муваффақият тестро месупоранд, мо ба марҳилаи сеюм даъват мекунем, ки ин ҳам бошад суҳбат аст. маҳз дар рафти суҳбат ин аз ҳама марҳилаи охирон ва марҳилаи ҷиддӣ аст, зеро ки қарор оиди оне ки ба тими худ аъзои узви навро қабул кунем, маҳз дар ҳамин марҳила ба миён меояд. ва дар он ҷо мо асосан хусусиятҳои шахсии довталабро месанҷем. мувофиқатии хусусиятҳо ва нигоҳу ақидаҳои довталабро ба арзишҳои бонки эсхата инро низ месанҷем ва дар доираи комиссия қарор қабул мекунем оиди қабули ин ё он довталаб. бояд қайд намуд, ки дар бонки эсхата қабул намудани қарор оиди ба кор гирифтани корманд аз тарафи як нафар манъ аст. яъне албатта бояд ин хулосаи коллегиалӣ бошад, яъне бо хулосаи як нафар не, бо хулосаи якчанд нафар довталаб баҳогузорӣ карда шуда баъд ба кор қабул карда мешавад. будан ҳолатҳое ки масалан таҷрибаомӯз дар вақти таҷрибаомӯзӣ маҳорати хуб нишон додаву ба тими эсхата даъват шуда бошад? албатта ин хел имкониятҳо, ин хел ҳолатҳо бисёранд. таҷрибаомӯзон аз ҷумла боз мо дорем барномаи волонтёрӣ, ки тавассути кадоми донишҷӯёни курсҳои хатмкунанда, ҷавононе ки донишгоҳҳоро хатм карданд, омада коромӯзӣ мегузаронанд дар бонки эсхата ва албатта дар рафти таҷрибаомӯзӣ ва ё волонтёрӣ ё коромӯзӣ вақте ки онҳо натиҷаҳои хубро нишон медиҳанд, мо онҳоро бе гузаштани озмун, ин хел ҳолатҳоро ҳам ҳаст, албатта он ҳам дар доираи баҳогузорӣ, вале метавонем ба кор қабул намоем. тавре аз рафти суҳбат бо шумо маълум шуд, кор дар HR ин кори маҳдуд ва ё анъанавӣ нест ва он пайваста ташкили ҳар гуна чорабиниҳои гуногунро талаб мекунад, аз ҷумла фароғат ва муоширатро. ва шумо ки ин қадар кори сермасъулро бар дӯш доред, метавонед ки ҳам фароғатро дар кор ва ҳам кор ва фароғатро бо ҳам омехта кунед? касе ки кор карда метавонад, бояд истироҳат ҳам карда тавонад. аз ин лиҳоз дар бонки эсхата чунин чорабиниҳо бисёр дар сатҳи баланд ташкил карда мешаванд. сарҷамъии ҷомеаи меҳнатии бонки эсхата ин имкониятҳоро фаро меоваранд, ки мо ташкили чунин чорабиниҳоро якҷоя мекунем. ҳар гуна озмунҳо ташкил мекунем, кормандон баромадҳо ташкил мекунанд, иду айёмҳо, ҳар гуна муваффақиятҳои худро якҷоя ҷашн мегирем. ва албатта ман шахсан вақти гузаронидани ин чорабиниҳо албатта аз ҳамкасбони худ намемонам, аз фурсати муносиб истифода бурда бо онҳо шодию хурсандӣ мекунам, лекин то интиҳои чорабинӣ ман албатта масъулият дар дӯши ман аст, зеро барои ман он ҳамчунин кор аст. дар навбати аввал кор барои шумо кор аст, яъне? албатта. бисёр хуб. хуб Малика, шумо оиладор ҳастед? албатта ман соҳиби оила, соҳиби 3 фарзанд мебошам. ва чӣ гуна метавон ҳам дар кор муваффақ буд ва ҳам дар оиладорӣ? оила ин ганҷи бебаҳо аст.
ақидаҳое ҳастанд ки зан метавонад ё оила барпо намояд ва ё дар фаъолияти касбиаш муваффақ бошад. Вале ман бо ин ақида розӣ нестам. муваффақияти касбии занро ман дар оилаи хушбахт мебинам. оилаи хушбахт бошад, ин оилае мебошад ки дар он ҳамдигарфаҳмӣ ва ақидаву манфиатҳои ҳамдигар иззату эҳтиром карда мешавад. агар дар оила шумо зан дастгирӣ дошта бошад, муваффақ гардидан дар фаъолияти корӣ танҳо дар дасти ӯст. хуб, дар охир мехостам чанд тавсияи шуморо барои мутахассиси хуби HR шудан бидонам. барои мутахассиси хуби HR шудан аввалин дараҷа хоҳиши бо одамони зиёд ҳамкорӣ карданро дошта лозим аст. дуюмаш ин ки бояд омӯзиш гузашт аз усулҳову методҳои муосири идоракунии кормандон бояд бохабар бошад. ва сеюм ин ки ба роҳ мондан ва васеъ кардани доираи шиносоиву ҳамкорӣ, чӣ хеле ки бо ҳозира гапҳо мегӯянд нетворкинг. ва охирон боз якти дигар ин фаъол будан, яъне ки кори HR ҳамеша фаъол будан, зиндадил будан, ҳамеша дар ҳаракат буданро талаб мекунад. хуб Малика, ман ба шумо барои чунин як суҳбати пурмуҳтаво ва ҷолиб ташаккур мегӯям. саломат бошед.